Не апамам бигӣ, яъне ҳамсоя қадрдон. Хуб, дар наворе ки ҳаст, масалан, гуфта мешавад, ки апай ғалатӣ ҳаҷ рафтасту, масалан, зиёрати хонаи худо кардагиаст се маротиба. Не, не, ҳаҷ рафтагӣ неста ягон бор. Комиас таҳмат кардагия, дар нами хона шиштагия, ягон ҷо ҳаҷ рафтагӣ неста бишад. Нам шиндем, ши меган, се ракат ҳаҷ рафтагиам занакҳо мебошад. И ай хонаш буромагӣ неста. Намо нуне намак хӯрем, намам ай соли 90 амиҷада қад шамсояй. Ҳам мекарда, таҳмат кардагия ира. Ҳамсоёда, камбағалода ҳеҷ кадода, ҳаҷ нарафта. Инам говара харид додам, на келини мада дод, як говара харид дод. Камбағал бад, атавча надошт. Камбағалай гуфта, келини мада дод. Яъне ки ҳамо пуле ки ҳаҷ мерафт, уна тақсим карда? Пула тақсим кард. Пула тақсим кард. Ҳамсоёда, инам камбағалода дод. Инам ки ҷо ягон камбағал будам, даравон кард дод. Нарафта. Ҳаҷ нарафта. Амакҷон, ҳамин овозае ки дар қишлоқ паҳн шид, масалан, чӣ фикр дорен шумо? Ма овозам, ҳамин фикрам ҳамин ки и кулли дурӯға. Ман ҳеҷ бовар надорам ба ин гапҳоам, бовариам надорам.